Салом алейкум тамошобинони азиз. Ин дарс дар бораи тарзи илова намудани забони тоҷикӣ дар клавиатура дида мебароем. Барои ин дар системаи амалиётии Windows 8, 10 ва 7 якчанд роҳу усулҳои мухталиф мавҷуд аст, ки инро мо дар системаи амалиётии Windows 10 дида мебароем. Усули якум: бо истифода аз лавҳаи масъалаҳо нишонаи мушро ба анамин қисмат биёрем. Як маротиба тукмаи чапро пахш намуда интихоб мекунем банди настройки языка. Аз ин ҷо илова мекунем, яъне интихоб менамем добавление предпочитаемого языка ва шумо метавонед дар ин ҷо ҷустуҷӯ диҳед ё ин ки тасмаи чархзаниро чархзанонда тоҷикиро меёбед. Беҳтараш менависем то дар ин ҷо пайдо мешавад, яъне тоҷикӣ дале. хоб установид. Тамом, яъне клавиатураи тоҷикӣ илова шуд. Роҳи дуюм, усули дуюм: истифода аз майдони ҷустуҷӯӣ менависем язык, языкови параметри. хоб дар ин ҷо мо интихоб мекунем настройка параметри языка и клавиатуры. хоб айнан ҳамон саҳифа ҷило мегардад. Шумо интихоб мекунед кадом забоне ки ба шумо писанд аст илова мекунед.